дар ҷумҳурии Тоҷикистон баробари дигар кишварҳои ҷаҳон пагоҳ аз Иди Қурбон таҷлил мекунанд. Бинобар паҳн гардидани пандемияи коронавирус намози Ид бо ҷамоат дар масҷидҳо хонда намешавад. Дар ин бора раиси шӯрои уламои дини вилояти Соғд ҳоҷи Ҳусайн Мусозода иттилоъ дод. Ӯ мегӯяд соати 6 субҳи санаи 31 июл намози Ид ба шакли нафл дар хона хонда мешавад, ки он аз 2 ракат иборат мебошад. Иди Қурбон ҳар сол ҷашн гирифта мешавад. ҳар сол мо дар рӯзи Иди Қурбон намоз мехондем ва имсол бошад бо сабаби паҳн шудани касалии ин сироятӣ ки дар тамоми дунё ҳаст, барои ҳифзи саломатии мардум бисёр корҳо пеш гирифта мешавад. Аз он ҷумла он ҷамъомадҳое ки дастҷамъона буд, онҳо боз дошта мешавад. Яъне хусусан намоз бо ҷамоат ки ҳаст, намози ҷамоат хонда намешавад. Яъне пагоҳ рӯзи Ид дар ягон масҷид, на дар Тоҷикистон, на дар Ӯзбекистон, на дар Қазоқистон, на дар Қирғизистон, дар Осиёи марказӣ ва давлатҳои араб намози Ид хонда намешавад. барои ҳамон мардум бояд дар хонаҳои худ бошанд. ва бисёрон савол мегиранд чӣ кор кунем набошад. ва саволи онҳо ҷавоб масъалаҳои фиқҳӣ баён мекунад ки агар намози Ид дастҷамъона хонда нашавад, ҳар кас дар хонаи худаш намози Ид намехонаду намози нафл мехонад. яъне 2 ракат ё 4 ракат намози зиёдатӣ мехонад, намози нафл гуфта мехонад. соати 6 вақти намози Ид аст. Аз ин рӯ сокинон метавонанд дар ҳамин вақт 2 ва 4 ракат намози нафл тиловат карда ба дуруду ниёиш машғул шаванд, мегӯяд ҳоҷи Ҳусайн Мусозода. баъди он амал агар имконияти қурбонӣ карданро дошта бошанд иҷозат аст, вале гӯшти чорвои қурбонишуда ба камбизоатон, ҳамсояву пайвандон тақсим карда шавад. дар хона пухта пайвандонро ҷалб кардан мумкин нест. ин тадбир ба хотири эҳтиёт аз гирифторӣ ба вируси COVID-19 аст. баъзе ҳолатҳо мешавад, мепурсанд ки мо ҳамсояҳо 4 нафар 5 нафар як хона ҷамъ шуда хонем, мешавад? мегӯяд не, намешавад. агар мешуд масҷид ма мехондем, лекин барои дастҷамъона намоз нахондан ҳар кас бояд дар хонаи худ намози худашро, ибодати худашро, тиловати худашро, дуои худашро танҳо хонад. албатта ба даргоҳи худо мақбул мешавад. баъди намоз албатта қурбонӣ ҳаст. ҳар сол мардум қурбонӣ мекунанд. имсол ҳам қурбонӣ, яъне қурбонӣ ба намоз дахле надорад. ин қурбонӣ ибодати дигар аст. касоне ки сарватманд ҳастанд, доро ҳастанд, онҳо қурбонӣ мекунанд. ҳадаф аз қурбонӣ ҳам ба фақирону муҳтоҷону камбизоатон дар рӯзи Ид ва 2 рӯзи баъди он, яъне дар давоми 3 рӯз ба ҳамон фақирону муҳтоҷон дастиёрӣ дароз кардан аст. ба фотиҳахонӣ рафтани сокинон, аёдати шахсони калонсолу барҷамонда ва амсоли дигар амалҳое ки ҷамъшавии одамонро ба вуҷуд меорад, шӯрои уламои дини вилояти Соғд маҳдуд ва манъ мекунад. зеро дар ин маврид чораҳои бехатарӣ табиист ки риоя намешавад. аз ин рӯ тавсия дода мешавад ки табрик ва саломатии онҳо тариқи телефон гуфтаву пурсида шавад. табрикоти дӯстону пайвандон бо Иди Саиди Қурбон низ метавон тариқи телефон анҷом дод. ин ҳама тадбирҳо ба хотири пешгирӣ аз бемориҳои сироятӣ, махсусан COVID-19 мебошад. зиёрати қабристон низ ҳар сол баъди намози Ид одамон ба қабристонҳо мерафтанд, дастҷамъона дуо мекарданд ва касоне ки хешу ақрабошон то ин рӯз вафот кардааст, онҳо рафта қабристонро тозаву зиёрат мекарданд. лекин имсол ҳам кумитаҳои ба корҳои дин, ҳам шӯрои уламо, ҳам мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатӣ, шаҳру ноҳияҳо муайян карданд ки имсол бояд дастҷамъона дар қабристон одамон нараванд. яъне рӯзи Ид қабристон рафтан шарт нест. вақто ки ин бемориҳо аз байн меравад, зиёрати қабристон беҳтар аст. имшаб шаби Ид аст, шаби дуои фотиҳа аст.
ҳар кас бояд дар хонаи худ нишаста дар ҳаққи падар модар гузаштагон дуо кунад. Якдигарро муборакбодӣ кунем. ақаллан бо телефон муборакбодӣ кардан кори хуб аст. дар шаби ид пагоҳӣ вақти намози ид бояд мо агарчи намози ид нахонем ҳам ки намози нафл хонда дуо карда дар ҳаққи халқу мамлакат дуо кунем. ман дар охир дуо мекунам ки тоҷикистон тинҷу ором бошад, миллати мо таҳти роҳбарии пешвои миллат сарҷам бошад, ибодатҳое ки мардуми мо дар ин рӯзҳои ид карда истодаанд ба даргоҳаш қабул бошад. касоне ки қурбонӣ мекунанд қурбониҳошонро худо ба даргоҳаш қабул фармояд. ид муборак бошад. ҷорӣ кардани чунин қоидаҳо ҳангоми таҷлили иди рамазон низ ба назар расида буд то ба эътидол омадани вазъи эпидемиологӣ ва барои паҳн нашудани коронавирус ин чораҳои бехатарӣ аз ҷониби мақомотҳои дахлдор ба тавсиб расидааст. гузориши Мафтуншукурова, Наимҷон Айюбов барои барномаи иттилоотии Хабар.